12 сол гузаштад байн дада ёди ман монди ба нақши кӯдакӣ 12 сол пеш чӣ хеле ки бидӣ аҳози ман кишидам ай пишти ту а ты худат ки ты хушрӯтар будӣ дигар вақт ба дигар рафторот ба як киртаи паплини сари хамаро молдорот аҳози нигоҳ афта ты кишиди суча як вақт ты будӣ духтари сархаму хапаки кӯча дили ма ба ду фарзанди дар ба дари ты месӯза як патинкаи кандара чанд бор ай сар бедӯза ты мезани маст дар рақс да ёдам неста ишка рақси аромтарин лиш би 20 сомон дозани вчигда ты ай 100 сомон 80 сомон барои кайфи худта 20 сомон барои ди кӯдаки гишнаи ховар ди танон ясасиска ди кӯдак то чанд мехӯра ғайри шикай мисер ди кӯдак бо ча мехоҳа уо муҳтоҷи навозишан ак доранида пешай ховала мехоҳа кӯдаки ё ча надида ты мерай уо хова нуо мехезам ты хови ё ча гуфтам уи сарда каши дод наза ҳароми ю бозӣ дора қатид у кӯдак ёд кард бозира ди кӯдаке дӯсторира надидай то ҳозира дод зади у тарсида гирья кард баги дӯсторишка мачака ай бари руш бого мемарам шака чӣ гуноҳ доран ҳаёти шириншона шур нака ай падар душон кади ай меҳри модар дур нака ришта албом сурат кашид нагуфтиш маладес уш бачову ришта кукласо нагуфти маладес ты хита даи ё модар ҳисоб дарки ҳеҷ вақт ҳамиди кӯдакда ғайри шир надоди ҳичи ай ҳазорон вазифаи модар фақат ячакадай хичора гардон шидан қати ё ча накада тайтай ӯ якм боро ча гуфта маст будӣ гуфти ай гап зад брат ма чӣ бугум ты касофата ты худо тамоми клубу дискотека ора гашта апой кӯдаки ты як бор дали попора гашта диди ҳазор хат коктейла ҳазор намуд пастела а кӯдакой ты як бор надидан карусела гили умеди кӯдаки шонаканда партофти ба ҷои ё брехтан дар вехиша шукуфондани ю ты модар нести фақат номи модардори тамом ай таги кинки хеста хона миёй ҳаром наҳси касофати миёри болои ди кӯдакда блад оли вақтай алишка ты судбата гирья накан нагӯ ҳаёт маҷбур кард ты маҷбурӣ нагӯ ҳаёт маҷбурат кард ки ты тан фурӯхтӣ кайф хариди нашава ягуак а барои ди кӯдака хариди як қалам як ёгурт хонаи ди кӯдак дора ягон бозича нестай дар шкафи ю хона при презервативу тестай ю ай кор баромад дараш то сараш то да парвоши дарак наёфт кай кӯдак температура кард кай соши баи қил ҳароми бин бо ди кӯдаки ширин кини худо додета яъне бояд рахта алиш кини барои кадом кори хубе худованд медида назар барои ами оинам вақте тобаки корота баска и ҳаёти як рақоса ҳай мумкин монанд боша ба ҳаёти бисёр касое ки ба танфурӯшива ва рақосагива ва дигар корҳои ҳаром машғуланд ҳеҷ вақт дер намешавад худованд ҳама вақт бахшиданда тайёр ай агар мо тайёр бошем барои тоба каданам бозгаштан ба қафо